ширкати барқи Помир Энерджи самараи даврони фаъолият буда, аз баракати он хонадони кӯҳистониён гарму рошан нигоҳ дошта мешавад. Дар як вақт кормандони он дар дастгирии табақаҳои ниёзманди ҷомеа саҳми босазо дошта, иртиботи барқчиён бо тарбиятгирандагони муассисаи давлатии таълимии мактаби интернати ҷумҳуриявӣ ба номи Доди Худо Карамшоев самараи хуб ба бор оварда истодааст. аз ҷониби ширкат барои фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсили хонандагон кӯшиш ба харҷ дода шуда, ин навбат ба 220 нафар торбелмон ба маблағи зиёда аз 13 000 сомони шириниҳо ва маҳсулоти дигари қаннодӣ манзур карда шуд. من و تمام تربیتگیرندگان سپاسگزاری خود را به دیرکتور گنرالی شرکت پامیر انرژی امیرخان رحیموف در ولایت مختار کوهستان بدخشان می‌رسانیم که هر سال با امر پرزیدنت ما تربیتگیرندگان را به سرپرستی گرفتند و برای ما چنین کمک‌ها می‌کنند. طوли чанд сол боз муассисаи таълимӣ бо ширкати Помир Энерджи вобаста карда шуда, аз дастгириҳои он пайваста бархурдор гардида истодааст. кӯмакҳо на танҳо дар рифои иду ҷашнҳо, балки шакли пайвастаро пайдо мекунанд. бо дар назардошти омадомади таътили зимистона, тарбиятгирандагон аз шаҳру навоии тобеи ҷумҳурӣ ва ноҳияҳои дурдасти вилоят аллакай ҷавоб дода шуда, тӯҳфаи онҳо баъди баргаштан супорида мешавад. аз рӯи иттилои сарвари мактаб Бахдавлат Давлатқадамов, барои толибилмон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуда, чунин дастгириҳо барои рӯбаландии кӯдакон мусоидат мекунанд.